мусобиқаҳои дохилӣ марҳилаҳои хуби омодагӣ барои варзишгарон ба ҳисоб меравад, ки худро ба сабқатҳои ҷаҳонӣ омода конанд. Албатта дар сатҳи зарурӣ ва рақобатпазир баргузор шудани мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуравӣ имкони кашфи чеҳраҳои нав ба миён меояд. дуруд дӯстони азиз, инҷо маҷмӯаи варзиши донишгоҳи миллии Тоҷикистон аст, ки мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаро миёни наврасон мизбонӣ мекунад. Албатта соли 2024 дастовардҳои бузургро варзишгарони санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон ба даст оварданд ва гумон мекунам, ки дар соли 2025 ҳам бо нақшаҳои ҷадиду ҳадафҳои бузург масъулин корро шурӯъ карданд. Ва меравем ба дохил ва аз ҷараёни ин мусобиқа шуморо бештар ошно мекунем. дар чемпионати кушоди шаҳри Душанбе ба ҷуз аз варзишгарони пойтахт, ҳамзамон аз вилоятҳои Сугду Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ низ варзишгарон ширкат доштанд. дар умум 700 иштирокчӣ аз 60 клубу толорҳои варзишӣ барои зинаҳои ифтихорӣ мубориза бурданд. дар маросими ифтитоҳ роҳбарияти раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва раиси Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон ширкат намуданд. масъулини варзиши пойтахт зимни баромад аз муҳимияти чунин мусобиқаҳои варзишӣ ва рушду нумӯи санъати муҳорибаҳои омехта ёдовар шуда, дастовардҳои назарраси намояндагони ин риштаи варзишро мояи ифтихору сарфарозӣ донистанд ва таъкид намуданд, ки бо дар назардошти оне, ки имрӯз ҳаводорони муҳорибаҳои омехта дар кишвари мо хеле зиёд аст, аз ин рӯ кашфи чеҳраҳои нав низ бештар ба миён меояд ва ба ин восита метавон насли навраз ҳарчи бештар ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ рӯ биёрад ва дар сатҳи ҷаҳон кишвари худро муаррифгар бошанд. аз ҷониби масъулини Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон ба намояндаи федератсия яъне гувоҳномаи иҷозат барои фаъолият дода шуд ва мутобиқи он гувоҳнома имрӯз дар доираи нақшачорабинии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе мусобиқаи варзишӣ оид ба санъати муҳорибаҳои омехта байни наврасон ташкил ва баргузор гардида истодааст. бояд қайд кард, ки яъне фарқияти муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ аз касбӣ дар он аст, ки яъне талабот ва қоидаҳои худро дорад ва дар ҳолати риоя кардани ин қоидаҳое, ки мутобиқи низомномаҳо муайян гардааст, албатта баргузории чорабиниҳои варзишӣ мувофиқи мақсад мебошад. ва имрӯз мо шумо шоҳиди он ҳастем, ки чорабинӣ имрӯза дар як шукӯҳу шоҳомади хоса ташкил ва баргузор гардида истодааст ва тамоми он меъёрҳо ва он талаботҳое, ки аз ҷониби мақомоти ваколатдори соҳа, яъне Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон албатта муайян гардида истодааст, дар чорабинии имрӯза амалӣ гардида истодаанд. бояд гуфт, ки чемпионати кушоди шаҳри Душанбе миёни наврасон оғози мусобиқаҳои мавсими нав барои намояндагони ин риштаи варзиш махсусан наврасон ба ҳисоб меравад. аз ҳамин лиҳоз ҳар як иштирокчӣ талош мекард, ки дар оғози сол ба як натиҷаи дилхоҳ ноил гардаду роҳи худро ба сабқатҳои ҷаҳонӣ ҳамвор созад. من امروز در وزن 37 کیلو برآمد میکنم. میدونم که رقیبانی سرسخت دارم و با آنها خوازمانی میکنم و سزاوار جای اول میگردم. امروز همه ورزشکاران برای یک مقصد آمدند که جای یکم را گیرند، ولی برای جای یکم را گرفتن باید محنت کنیم و مشق‌ها را خوب اجرا کنیم. مربی ما پیش از مسابقه گفته بود که در مسابقه چه خیلی کار کنیم و سزاوار جای اول گردیم. این مسابقه تجمع خیلی خوب است. با من می‌فرماید که به تجمع برآمد کنم.
мусобиқа дар 3-8 кунҷа баргузор шуда мутобиқ ба сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ роҳандозӣ шуд. бештар аз 30 довари сатҳи ҷумҳуриявии байналмилалӣ рақобатҳоро ҳакамӣ мекарданд. ҳамзамон аз кишварҳои хориҷ низ доварон даъват шуда буданд то раванди қуввозумоиҳоро назорат кунанд. наврасони аз 10 то 17 сола ки дар ҳар синни сол 9 вазнро ташкил медоданд ба майдон баромада ҳунару маҳорати худро нишон доданд. гуфта намонем ки як довари дигар аз шоҳигарии Баҳрейн, довари бетараф Борер Алҳасанӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон даъват шудааст барои гузарондани ин мусобиқа. Агар довар он қадар маҳорату малакаву дониши хуб надошта бошад, метавонад ки як муҳориба ё як тақдири як варзишгарро коста гардонад. Барое ки варзишгарон бениҳоят ба ин муҳорибаҳо, ба ин мусобиқа омодагии ҷиддӣ мебинанд. Меҳнати варзишгар, меҳнати мураббӣ, ҳама инҳоро довар метавонад ё ин ки ба як раҳи рост барад, ё ин ки метавонад ин меҳнатҳои онҳоро нодида гирифта ҳавасу мақсаду мароми онҳоро шиканад. аз ин рӯ мо пеш аз гузарондани ин мусобиқа боз як курси омӯзишии доварӣ барои сатҳи маҳорату малакаи доварони худро зиёд кардан ба онҳо курс гузаронидем ва боз аз қоидаҳое ки нав буданд ба онҳо омӯзондем. ман имрӯз аз толори варзишии Истиқлол шаҳри Баҳдад дар мусобиқа иштирок кардам. ҳамаи рақибони худро шикаст додам ва ҷои аввалро гирифтам. соли 2024 дар чемпионати осиёи байни наврасон сазовори ҷои аввал шудам. ин таҷрибае ки ман аз чемпионати осиё гирифта будам ва ман ёрӣ кӯмак кард. имсол мусобиқаҳои зиёд моро интизор аст. мо кӯшиш мекунем номи ватанамонро баланд бардорем. миннатдории худро ба мухлисони худам мекунам ки имрӯз мухлисони худам ба ман хеле муҳияи зиёд дод ва ман аз ин хеле шодам. ба даст овардани ин медал ба ман хеле осонам набуд ки дар ин мусобиқа ман ҳарифҳои хеле хуб доштам ва дар муваффақияти ман саҳми устодам хеле зиёд буд ки ман дар ин мусобиқа ҷои аввалро гирифтам. миннатдории худро ба устодам мекунам, Каримов Алишер. муждаи нав барои варзишгарони ин ришта. санъати муҳорибаҳои омехта ба бозиҳои осиёи наврасон шомил гардид. бо дар назар дошти оне ки варзишгарони мо дар чемпионатҳои ҷаҳон ва осиё натиҷаҳои бузург доранд, интизор меравад ки аз бозиҳои осиёӣ ҳам натиҷаҳои назаррасро ба даст биёранд. ҳангоме ки ин риштаи варзиш ба бозиҳои осиёи наврасон шомил гардид, аз мураббиёну намояндагони федератсия боз масъулияти бештарро тақозо мекунад то онҳо варзишгарони беҳтару хубтарро ба бозиҳои осиёӣ омода кунанд. бояд бигӯем ки дар сатҳи даркорӣ баргузор шудани ҳамин гуна мусобиқаҳо имкон медиҳад ки чеҳраҳои нав пайдо шаванд. албатта ин раванд ба мо як имкони бузург медиҳад то ин ки мо тавонем кишвари худро дар сатҳи байналмилалӣ ё ин ки ҷаҳонӣ муаррифӣ намоем. ин маънои онро дорад ки дастаи мунтахаби наврасони ҷумҳурии Тоҷикистон бо таҷрибаи бузурги худ, бо роҳбаладии мураббиёни беҳтарин, мураббиёни сатҳи олӣ метавонанд ки ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бозиҳои осиёи наврасон
муаррифӣ намоянд ва шахсан ман аз таҷрибаи худ боварӣ комил дорам ки мо метавонем парчами худро бо садои суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон боло бардорем. Албатта пас аз ҳар мусобиқае ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаҳои дохилӣ ки гузаронида мешавад, мо беҳтаринҳоро ҷудо мекунем ва чемпионҳо, қаҳрамонҳои онро ба дастаи мунтахаби дастаи санъати меҳроби омехтаи ҷумҳурии Тоҷикистон ворид менамоем. чӣ гунае ки гуфта шуд, наврасони мо дар сатҳи ҷаҳон мавқеи шоиста доранд ва боз барои пайдо кардани чеҳраҳои нав мусобиқаҳои дохилӣ кӯмаки бузург мекунад. хеле ҷои ифтихор аст ки имрӯз наврасон аз корҳои беҳуда дида самти варзишро интихоб кардаанду дар зеҳнашон фақат як чиз аст: муаррифӣ кардани давлату миллат дар арсаи ҷаҳон. ама бояд аз худ боварӣ дошта бошад. Ман имрӯз аз худам боварӣ доштам ва дар ин рақобат ғалаба кардам. Кӯшиш мекунам ки рақобатҳои дигарро ҳам пирӯз гардам. бояд фаромӯш накунем ки имрӯз вобаста ба талабот ва қоидаҳои Федератсияи ҷаҳонии ин риштаи варзиш дар миёни наврасон иҷрои усулу амалҳо зери назорати ҷиддии доварон қарор дошта, бояд наврасон вобаста ба он амал кунанд. ҳама намуди варзиш қоидаи худро дорад. айни замон мана ҳамин мусобиқаи таҷмаъв муҳорибаи омехтаи санъати муҳориботи омехтаи ҷумҳурии Тоҷикистон хос қоидаҳои худро дорад. хеле ки мана дида истодаем сину соли 12-13 сола, 14-15 сола, 16-17 сола ҳама танада кор мекунанд рӯ ба ягон мақсад қоидаи ҷаҳонияи IMF ҳамемна омӯхта истодаанд ки мақсад варзишгарои сину соли ноболиғон барои ҷароятҳои вазнин набароштан ҳамин қоидаҳоро риоя карда ҳамин хел қоидаҳо бурадги айни ҳол мо ҳам хеле ки дида истодем мусобиқа сатҳи ҷаҳонӣ қоидаҳои ҷаҳонӣ ки гузашта истодааст сину соли 12-13 сола мана дида истодаетон ҳамашон дар ҳолати росто танада кор мекунанд, рӯда намезананд. дар ҳолати партерӣ лад додани даст усули буғӣ мегӯянд ва кор мекунанд. почак ба усули лад додани по нест барои сину соли 12-13 сола, 14-15 сола ҳами ҳамин қоида уже даст по ба иҷозат метавонад. ҳамин қоидаҳо барои бехатарии варзишгарон мебошад ва варзишгарон тамоми ҳамин қоидаҳоро риоя карданашон дар кор. дӯстони азиз, бахтиёр турсунов сармураббии мунтахаби наврасони Тоҷикистон аст. фикр мекунам дар ин мусобиқа масъулияти сармураббӣ хеле зиёд аст, зеро бояд беҳтаринҳоро интихоб кунад. меравем албатта дар мавриди интихоби беҳтаринҳо пурсон мешавем. хуб, чӣ гуна аст имрӯз пайдо шудан чеҳраҳои нав, нафароне ки аллакай дар мавриди назари сармураббӣ қарор бигиранд? албатта ҳар як мусобиқа варзишгарони моро як қадам пеш мебарад. имрӯза мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе зиёда аз 700 нафар варзишгарро ҷалб намудааст ки байни онҳо мо ситораҳои нав интихоб мекунем. аллакай пайдо шудан, лекин ҳоли
рӯз давом дорад ва дар охир мебинем ки беҳтарин аст. ҳамин рақобатпазирӣ байни мураббиён чӣ гуна шудааст? масалан инҷо мусобиқаи кушод аст, аз шаҳру ноҳияҳо ҳам мураббиён дастбарбарони худро сафарбар карданд. дида мешавад ҳамин рақобатпазирӣ? албатта дида мешавад. вилоятҳо ноҳияҳо ба ин мусобиқа бисёр омодагии хуб дида истодаанд ва фикр мекунам ки рақобати хуб ҳам нишон медиҳанд. то ҷое иттилоъ дорем дар соли 2024 натиҷаҳо хеле хуб буданд. акнун нақшаҳо, ҳадафҳо барои соли ҷорӣ чӣ гуна аст? соли 2024 нишондодҳои мо бисёр хуб буд, зеро ки мо ҷои дар арсаи байналмилалӣ байни дастаҳои санъати муҳорибаҳои омехта ҷои дуюмро ишғол намудем ва имсол ҳам мо кӯшиш мекунем ки боз зиёдтар баромад кунем, хубтар баромад кунем ва аз пеш чемпионат ҷаҳон, чемпионати Осиё аст ки мо бояд то он беҳтаринҳоро боз аз пеш дар моҳи август бояд чемпионати Тоҷикистон баргузор гардад ва дар он тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон маълум мешавад. боварӣ дорем ки ин мусобиқа беҳтаринҳоро муайян мекунад. мо ситораҳои навро интихоб мекунем ва нақшаи ягонаи мо ин аст ки дар арсаи байналмилалӣ ҷумҳурии азизамонро муаррифӣ кунем. саломат бошед, ташаккур. мо ҳам боварӣ дорем дӯстони азиз ки он имконият шароите ки имрӯз Тоҷикистон дорад, метавонем ки дар арсаи ҷаҳонӣ аз дил хонамуди варзиш номи кишвари худро баланд бардорем. ҷараёни мусобиқаро мебинем. масъулияти баргузории мусобиқаи мазкурро Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи шаҳри Душанбе бар дӯш доштанд ки масъулин кӯшиш карданд ки чорабиниро дар сатҳи даркорӣ роҳандозӣ намоянд. мураббиёни алоҳидае ки дар минтақаҳо фаъолият мекунанд имрӯз саҳми арзандаи худро дар омода кардани чеҳраҳои нав мегузоранд. соли 2024 ба ман хело хуб омад. дар ин сол дута чемпиони ҷаҳон, яъне аз наврасон ва аз калоно, аз толори варзиши мо биромаданд шогирдои ман. дар наврасон 14-15 солада Рустамов Абубакр дар Абудаби чемпиони ҷаҳон шуд. аз 18-20 соло Асадуллоев Баракатулло дар Ташкент дар чемпионати ҷаҳон чемпиони ҷаҳон шуд. барои ҳамин аз тарафи Федератсияи Таҷмав ба ман беҳтарин мураббии сол эълон карданд. дар ин мусобиқа шогирдонмон нағз баромад карда истоданд. ҳозираш дар якта якум, дута дуюм, якта сеюм дорем. дар маҷмӯъ соли 2024 дастпарварони Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон аз чемпионатҳои Осиёву ҷаҳон ва дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ 77 медал ба даст оварданд ки дар ин миён муваффақияти наврасон ҳам хеле зиёд буд ва наврасони мо дар раддабандии ҷаҳонӣ мавқеи дуюмро ишғол карданд. ёдовар мешавем ки новобаста ба оне ки Федератсияи ин риштаи варзиш хеле ҷавон аст, аммо имрӯз ҳадафҳои бузургро пеша кардааст ки ҷиҳати амалишавии он масъулин талош доранд. муҳимтарин коре ки барои тарбияи варзишгарони касбӣ мусоидати фаъол мекунад, ин дар сатҳи даркорӣ баргузор кардани мусобиқаҳои дохилӣ мебошад. ҳамин муваффақияти шумо чӣ гуна ба даст омад? мо пеш аз мусобиқа бо мураббиёи худам
довуд мирсалимов ва падарам ҳасанҷон шокиров тайёриҳои ҷиддӣ дида будем ва ба ҳамин сабаб шуд ки ман ҷои якумро гирифтам. ҳамчунин ман дар соли 2022 чемпиони ҷаҳон шуда будам ва 2023 ҷои дуюмро гирифта будам дар чемпионати ҷаҳон. در پیش ما رو چمپیونات جهان انتظار است که ما می‌خواهیم که در آنجا اشتراک کرده است و جاهای نمایان گردیم و برای چمپیونات جهان ما خیلی مشق تمرین خود رو باز سخت‌تر می‌کنیم. اساس این غلبه من در مهنت‌های خودم و استاد و پدرم بود که ما یک جای مشق روزانه و بگاهی مشق تمرین می‌کردیم. این سال نقشه‌ها خیلی دیگر است و ما با استادانم هدف می‌گذاریم که در چمپیونات جهان سه جای اول می‌گردیم. дар миёни варзишгарони 16-17 сола рақобатҳо хеле ҷолибтар сурат гирифтанд ки мухлисон ҳам аз тамошои чунин нерӯсанҷиҳо ҳаловат бурданд. дар маҷмӯъ мусобиқаи кушоди шаҳри душанбе оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ миёни наврасон чеҳраҳои навро кашф кард ки ҳамакунун масъулин ҷиҳати омодагии онҳо ба сабқатҳои ҷаҳонӣ барномаҳои заруриро рӯи даст мегиранд. дар баробари медалу ифтихорномаҳо ҳамзамон ба ғолибони мусобиқаи мазкур мукофотҳои пуливу молӣ тақдим карда шуд ки ин раванд боз ҳам шавқу ҳаваси наврасонро бештар мекунад ва онҳо аз ҳарвақта дида ба сӯи муваффақият талош мекунанд. ҳамакунун баъд аз ин мусобиқа омодагиҳо ба сабқатҳои ҷаҳонӣ ба таври пурра равона мегардад.